ин саҳнаро шояд ки бори аввал бубинед. Як гавазнбача дохили кӯл мешавад, маҳз ҳамон ҷое ки дар канори рудхонаи оби ширини Нил крокодилҳои ваҳшӣ дар камин нишаста буданд. Ҳамагӣ дар як лаҳза крокодил аз об сар берун мебарорад ва зуд ба гавазнбача ҳамла мекунад ва маҳкам бо дандонҳояш ӯро медорад. Тамошокунандагони ин саҳна фикр карданд ки тамом, дигар ягон умед нест. Аммо не, як ҳодисаи ғайриимкон рух медиҳад ки дар натиҷа крокодил саидашро раҳо мекунад. Ҳамин лаҳза дар канори рудхона гавазни нар ӯро интизор буд, аммо на ба ҷои наҷот додан, балки барои ӯро дубора дохили об кардан, барои он ки крокодил кори нотамомашро тамом кунад. Гумон меравад ки сабаби ин кори гавазни нар ин буд ки тарсу ваҳшате ки гавазнбача дошт галаро сарнагун мекунад. Аммо ин танҳо гумон аст. Аммо сарфи назар, крокодил як шикорчии бераҳм назди гавазнбача меояд, ба ҷои ҳамла ӯро оромона аз кафояш меравад ва боз дубора раҳояш мекунад. гӯё ки фаҳмида бошад ин ҳоло бача аст ва ҳанӯз зиндагиаш дар пеш аст. Ва дар ин видео як дарсе дида мешавад ки мо бояд аз худ кунем. ва барои бақувват кардани мардонагӣ ба шумо пастаи паҳлавон тавсия метиҳем ки тестостерона баланд мекунад. Барои заказ кардан ба ин рақамҳо нависед.